ҷӯҳамонро ба ин рақобат медиҳем. Ба ин рақобат таваҷҷӯҳ меандозем ва Лоиқ Қутбиддиновро тамошо мекунем, ки дар ростои Азарумян варзишгари эстонӣ чӣ корро анҷом медиҳад. ҳоло ҳарду ҳам дар талош ҳастанд, ҳарду ҳам чолок вонамуд мешаванд. Лоиқ Қутбиддинов байни ҳамсолони хеш бисёр ҳам натиҷаҳои арзанда дорад. минҷумла ӯ чемпиони Осиё аст миёни наврасон, ки соли 23 ба ин натиҷа ноил гашта буд. дорандаи ҷоми Осиё ва инчунин ӯ ҳамин сол дар ҷоми Осиё дар Алмато сазовори нишони нуқра гардид. минҷумла ду нишони биринҷии дигарро ҳам аз ин мусобиқа дорад. қаҳрамонии ҷаҳон акнун барояш имконияти хеле хуб ва мусобиқаи хеле арзишманд аст. миёни ҷавонон дар Душанбешаҳр моҳи октябр ва ин аввалин ҳаракати муҷаллои Қутбиддинов буд дар ин нерӯсанҷӣ. моҳи октябр ӯ то ба финал рафта буд дар чемпионати ҷаҳони хонагӣ ва бубинед, ки ин ҷо албатта партофт барои имтиёз ҳам буд. албатта хуш идома меёбад рақобат. бале ин ҷо довар низ ишора кард ва зуд ин имтиёз ба Лоиқ насиб дониста шуд. акнун дӯстони азиз, боз як имтиёзи дигар. аз як тарзи амалкард ду бор имтиёз гирифтан, ин аз далериву ҳунармандии як варзишгар мегӯяд. боз машварат миёни доварон ва интизор меравад ҳалли он ҳолат, ки видеодоварон ҳоло аз назар мегузаронанд. албатта бисёр хуб буд. вазари бозпас гирифта шуд, боз як юкои дигар. ба ҳар сурат имтиёз аст, ба ҳар сурат хуб буд ҳаракати Лоиқ. Азарумян ба оҳистагӣ чуноне менамояд, ки дар сатҳи Лоиқ нест. на хуб, ин ҷо пойро канор бурд Лоиқ, офарин барояш ва нуқта аст. дӯстони азиз, дигар аз идома намегӯем, чун ин рақобат нуқта меёбад. тамом ва чанд сония, 2-1 тамом. муваффақият ва музаффарияти Лоиқ Қутбиддинов дар даври якчорфинали чемпионати ҷаҳон муборак бошад ва мефахрем аз корнамоии ин насли ҷавон, насли наврас, ки рӯи гилеми қаҳрамонии ҷаҳон чӣ гуна бо як матонат ва бо як далерию шуҷоат корнамоӣ кард ва рақибро таслим сохт. хеле як рақобати диданиву шоиста. ана ҳамин ҷо бубинед, ки чӣ гуна дифоъ кард. акнун маълум буд, ки учиматае ки ворид месозад пойро аз Амурян якам суръаташ сустар буд, вале Қутбиддинов ин ҳолатро ба натиҷа табдил додан ва тобиш додан, ин худаш як ҳунари фавқулода аст.